Аввалан бор ассалому алайкум, падарони азиз, додарони меҳрубон. Табрик, муборакбод мегӯям. Ман наки дар ҳайрат мондам ҳозир. Фақат баранда гуфта ман мефаҳмидам. Муборизҷон. Фаҳмидам ки ман пенсу рафтам, гуфтам ки ҷои шуморо гирам. Ҳофиз шуда баромадам, хурсанд шудам. Азамхонакон намедонам ки ако дар азии илоҳим барандаҳо монам. Ҳам мошон ҳофиз шуд набаромам. Сиҳат бошед, саломат бошед, шумо ба пеш аз ҳама чӣ хеле ки гуфтам, умри дароз, сиҳат, саломатӣ, хушбахтиҳоро орзу мекунам. Дар санъати тоҷик, дар санъат шуморо қуллаҳои баланд ба интизор ҳастем. Мана мухлисо мо ҳама мо дуогӯи шумо мешем. Чӣ хел ки устози азиз мана худашон 84 гуфтан, 44 вакун брондам, ман 34 брондам. Устоз, ҳамеша сиҳат бошед, саломат бошед, шумо муваффақият орзу мекунам. Гул масту чаман масту даман масту суман маст, ман мастаму ҷонона ба коми дили ман маст. Гул масту чаман масту суман масту даман маст, ман мастаму ҷонона ба коми дили ман маст. Ман мастаму ҷонона ба коми дили ман маст. Тамошо кунамаш бо дили шайдо, мастона тамошо кунамаш бо дили шайдо. То ғунча бувад масту наво масту сухан маст, то ғунча бувад масту наво масту сухан маст. Гул масту чаман масту суман масту даман маст, ман мастаму ҷонона ба коми дили ман маст. Гул масту чаман масту даман масту суман маст, ман мастаму ҷонона ба коми дили ман маст. Бо соғари ҳар бӯса ки нӯшам зи лабонаш, ҳар қатраи хунам шавад аз роҳи даҳон маст. Мастидам адал шери тарабноки Фаридун, мастидам адал шери тарабноки Фаридун. То нағма бувад масту наво масту сухан маст, то нағма бувад масту наво масту сухан маст. Гул масту чаман масту суман масту даман маст, ман мастаму ҷонона ба коми дили ман маст. Гул масту чаман масту даман масту суман маст, ман мастаму ҷонона ба коми дили ман маст. Ман мастаму ҷонона ба коми дили ман маст.